ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. бародарони гиромӣ, чӣ хеле ки шумо хоҳиш карда будед ки мо аз нархи навои хиштҳо шуморо огоҳ намоем. имрӯз баҳри хостаҳои шумо бародарони гиромӣ якчанд намуди ғиштро пешкаши шумо менамоем. аз он ҷумла хишти лоӣ, кирпичи ҷони ва семенблок. аз нархи навои ҳамин кирпичҳо, ҳамин ғиштҳо шуморо огоҳ менамоем. бародароне ки нав канали моро мебинанд, дӯстони азиз, ҳатман ба канали мо обуна шавед ва ҳазор раҳмати калом ба бародароне ки ҳар вақта моро дастгирӣ менамояд. бародарони гиромӣ, шумо дастгирӣ намоед ва видеоҳои нав ба навро аз мо интизор бошед. бародарон, хостаҳотона, фикротона ҳатман дар зери видео бинависонед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо мебинед, нами кирпичи ҷони аст ва нархаш 70 дирам меистад. як дона кирпичи ҷони 70 дирам. Пош мо ду наму семблок мебарорем. Чанд ба чанде? 20 ба 40. 20 ба 40 нарх чанд места? 2 сомону 40 дирам. 2 сомону 40 дирам. размери дигариш? Ана 28 ба 18. нархаш 2 сомону 20 дирам. 2 сомону 20 дирам. ака номро табугу мону мумкин ки на занг бизанам. 187 3 танол 400 танол 400. мо дар ҳоли 37 кана баша. инами сивона ҳая. сивона и фаҳмиш ба чанд ай? 18. 18. я майдоша. Не калуна. и калуноша. Не майдаш ҳамия, майдаш. майдай. О, майда. ана и чанс местахтем. Сивона. Ина нигоҳ. 19. Ана уш 40 бан 20 айда. иш чилай. Тариш. 20 метова. 20 метова. ана хели чанда я? Итай 20. 20 бояд боша. 20 фаҳмо. 20 ба 20. аҳа. 40 тариш. фаҳмо. 40 ба 20 карочи. 40 ба 20 тоша ин тоша. ана ё 240 дирам я? 2 сомон 40 дирам я. Намади ташнай ҷа ягун ҷода кардес дар ин ҷа 3 ай. Ей. Бо ҷода душ мекунам. на 3 ай. Бо ҷода бугу номро ракат ди номро дигара. 885 3 0 400. 885 3 400. дӯстони азиз, шуморо ина пешам аппарати семблокбарори ҳай нарх навоша ба шумо гуфтем. ина бародарое ки барои мо шумо заҳмат мекашанд. хоб ина дар хизмати мо шумоанд. ина хеле ки мебинед дӯстони азиз, ин хишти лоӣ аст. размераш 20 ба 40 ва нархаш 70 дирам меистад. дӯстони азиз, агар ҳамин хел видеоҳо ба шумо писанд бошад, ҳатман дар канали мо обуна шавед, дар видеоҳои мо лайк гузоред ва зангулаи каналро пахш кунед, то ки тавонед аз видеоҳои нави мо бохабар шавед. ташаккури зиёд.